салом алайкум бародарони азиз, кадоме ки дар территорияи ДКУ зиндагӣ мекунанд, марҳамат симкарта аксессуар чизе ки дар кор бошад, любой намуд тарифи симкарта ва тамоми намуди симкартаҳо ҳаст. Мана марҳамат бинен ай тарифи иштиҳор карда то ин дигар тарифҳо ё ки операторҳо, ҳамаи оператор ҳастанд. Тамоми намуди аксессуар ҳастанд. Тоҷикистон 3 мехра, Қирғизистон 3 мехра. Кадоми да симкарта дар кор бошад, марҳамат дар номерҳое ки дар болои экран мегузорем, дар болои экран номерҳо занг занен, гап занен. Зафарбой дар хидмати шумо аст. Марҳамат описаниедан бинен, описани видеодам номерош мондагиа. Кадоми да дар кора, марҳамат занг занен, баъди кор бо метавона ба хонаи шуморо биёра бирасона. ё ки дар вақти корам дар кор боша, тамошо кунед чизе ки ба шумо дар кора, барои фарзандони шумо дар кора, чизе ки дар кора, инамиҷа тамошо кунед, бинен, марҳамат заказ кунед. Дар шаҳри Екатеринбург, дар территорияи ДКУ, территорияи Таганский район. Марҳамат чизе ки дар кортуна бародаро занг занен, обязательно мана симкарта, наушник, зарядяк, любой тарифи симкартаҳо, телефон ҳатто метонем занг занем, заказ кунем. Дар хидмати шумоем бародарон.
Inakshno. Inakhe, короче, наисундагиан да иҷа. Ина ҳарчи наисундагиан. Кадан вақт шуша бихунам. И дане инфекционный универсальный многофункциональный центр. Коронавирус.